тамошобинони азиз, ҳозир бошад ман мехоҳам аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна магазини рақами 87 рақамҳои савдогарам дар рӯи экран аст. Ана минамуд сандуққора нархошона фаҳмонам. Метавонед дархост кунед, метавонед занг зада бо пурратар бо ҳамроҳи худи савдогар гапзанон кунед. Ино чанданд? 600 сомона. И дигаришама 600 сомонӣ мебелниё. Ана инамудуш чи? И аз пешам кушода мешавад, аз боло ама дунамо. дохилашон мумкина я бор бинем. Ана дохилашам хе мебелниё. Дӯстони азиз, марҳамат. Бинед? Хе хушро. Айнаи вайш чи? Туркиё. Стилои турки. 550 сомон. 550 сомон. Ана инаш чи мебелни? Мебелнам 600 сомон. Инаш 600 сомон. Ана чарми ҳаст 600 сомон. Чарми 600 сомон. 600 сомон. На стилои турки чармиёш бромадай 600 сомони. Марҳаматам хе аз наздик бо нишонтим. Звёздочка дора, звёздочкашам хе блеск метия. Ана вай дигараш чи? Коричневый яйку байнаш 550 сомон. Ана инамуд сабзо чи? Сабзомон 500 сомон. 500 сомон. Дохилаш чи хелие? Дохилаш тахтай қасан. Материал шукаш деган. Фаҳмо. А вай намудош чи боло будагиё? Инам 550. Кабуто 550. Ана ойнадорош чи? Ойна 550. 550. Бад и чандай? Ин ҳам 550. Не вайошон барошону ҳамаш якай бар. Дармуш 50 120. 120 ба 50. Дӯстони азиз, инамуд калонтаракошай ҳози майдатаракша камакакша нишон метим. Инамудо 550, 500, 600 ҳамхе нархо дора. Бо дар бораи арзон шида нашиданаш метавонед ҳамроҳи хичон гапзанон кунед. Доставка доран, надоран? Дореда доставка? Бо хай пурратар пирсед, ҷавобтон метиҳан. Ана инамудо чи? Майдатара на? Ина намуд яку да ҳастай. Сандуқи яку да ҳастай. Сандуқи яку да 500 сомон. Сандуқи яку да. Дӯстони азиз 500 сомон. Боло будагишам яку да ҳай? Яку да. Ана ин поён? Майдача ҳастай 450 сомон. Ана инаш 450 сомон. Ина ёям? Яку да ҳам? Ёшам яку 20. Ё яку 20 на? Чанда инаш? Ё ҳам 550 сомон. 550 сомонош. Марҳамат, материалошон хушро. Хоҳед агар мисол хучон бо тайёр мекунанд ки аз пешаш кушода мешава? Ҳа? Але бо намуди ҳастай ки материалу расибкӯ ҳастай бо мувофиқи талаб карда мешавад. шумо мисол кадом ранге ки дар корайтон, кадом материалеро ки дидан мехоҳед дар анамин сандуқҳо метавонед ки дархост кунед. пад заказ тайёр мекунанд. Инчунин навиштаҷотам ам хела навиштаҳошона метавонед ки чизе гӯянд, метавонед нависеда мисол номуша арӯсша чанд намуд гул метавонед орочед. хулоса ҳамаи чи бо хоҳиши шумо. Ози якчанд намуди дигарш аст ва ёшам ба навор гирифта пешниҳод мекунам сандуқҳора. Намуд моделоям ҳастай мебелния. Ино чанданд? Мебелниҳо 600 сомон. 600 сомон яку 20 на? Яку 20. Ана марҳамат чанд нусхаи мебелниҳо ҳаст? 120 дар ҳозиш. Яку 20. Рангошон беҳад хушрӯ. метавонед ки ҳамхе мебелотонда монанд карда ҳамранги амин мебели хитон харидорӣ кунед. Ана вай кожаный боло будаги чандай? Боло чарми? Ҳа. Чарми 500 сомон. 500 сомон вай майдатара я? Яку да. Яку да. Аз пеш кушода мешава бинед. Чақа хушрӯ. Ана инам дошт чи яка? Ёям мебелниҳо ё 600 сомон. 600 сомон. Ина бо ҳастаймана ай пеш кушода мешавад. Хати ай пеш кушода мешавад. Инош 550 сомони. Не инам дошт бошад 550 сомон.
мебелишон Ҳама блок шуда фасон. мешад, ҳама аз пеш кушода мешад. Ино истеҳсоли куҷоянд мебинётон? Истеҳсол ҳамин материалш Русияй, мақсад беларуски, истеҳсоло Тоҷикистон душами худмо. материалҳои беларускӣ во истеҳсол дар Тоҷикистон. Марҳамат, дар бораи анамин сандуқҳо метавонед дар рақамҳое ки дар рӯи экран аст пурратар нависта аз худи онҳо нарху навоша, мисол арзон шида нашидан, доставка пурра бо худи савдогар гап занон кунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Хайр.